салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мо Mercedes Benz S-классе бошад ки соли барори 6993, объёми мотор 4D, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин Mercedes Benz S-класс дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудии бародаро задагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 221000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 02 05 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6994, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бародаро, бе камбудии задагӣ пусидагӣ надорад. срочно сум дар кошида Россия мерам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 100000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 63 33 53. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6997, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объёми тоза, мотор 100%, ходовой 100%, 4 баллон пачка, пусидагӣ ва задагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 52000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 348000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 33 00 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо ВАЗ 2106 бошад ки соли барори 6974, объёми мотор 1.3, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин состоянии зури бада 4 баллон нав, аккумулятор нав, техосмотр ҳаст то моҳи май, кузов чётка, кораш нест, мотор завер. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 11000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 74000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 557 77 38 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Mercedes Benz V124 мебошад ки соли барори 6991, объёми мотор D, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чашкаҳош варидкардагӣ нест, задагӣ пусидагӣ нест. срочно мефурӯшум. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 21000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 140000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 57 34 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6993, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин 93 соли голландский вариант, краскаш нав, аккумуляторш нав, ҳуҷҷатош нав, ходовой соз, 4 баллон нав, салон тоза, химчистка кагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28900 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 06 42 68. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Astra J мебошад ки соли барори 6998, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин буфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош соза, ҳама ҷош 100% кор мекунад. газа дидагӣ нест, мотори 1.6 16. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 281000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 07 10 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши моҳидаи Улеганзе мебошад ки соли барори 6998 абиёи мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин газ коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чашкҳош пусидагӣ нест. 4 баллон 80%, аккумулятор нав, салон тоза, лабои кафидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 18000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 120000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 909 49 00 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши Мерседес Бенз бошад ки соли барори 6994 абиёми мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин газ коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. беҳ камбудия задагии пусидагӣ надорад, варид ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 254000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 02 38 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши моҳидаи Унекси мебошад ки соли барори 6996 абиёми мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. кузофи мошин тоза, задагӣ надорад, камрасход, 10 та газ қати 100 км мегардад, 4 баллон пачка, хадаҳои навай, мақсад мошин расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 22000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 147000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 25 22 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои сангии онбусо мебошад ки соли барори 6001 абиёи мотори 1.6 сӯзиш вориш дизел коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагии пусидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад, то ҳатто харошидагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 371000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 558 00 0813. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши Opel Zafira мебошад ки соли барори 6 2003 абиёми мотор ДВД сӯзиш вориш бензин газ коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола тонировка дорад, 4 баллони нав, хадаҳои нав, мошини шаҳр, такси коркардагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 402000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 71 22 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои ВАЗ 2114 мебошад ки соли барори 6 2004 абиёми мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин коробка пеҳдачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. харидори конкретни боши занг биза бо муомила мешавад. мошин бедардай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 187000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 982 22 22 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Mercedes Benz S-классе бошад ки соли барори 6 2000 абиёми мотор 4 сӯзиш вориш дизел коробка пеҳдачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. ҳуҷҷатҳои солона дорад то 29/09/2022. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хадаҳои нав, мотор коробка 100%, маслаи мотор коробка нав алишкадагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 402000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 0 30 88 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Mercedes Benz S-классе бошад ки соли барори 6996 абиёми мотор 5 сӯзиш вориш бензин коробка пеҳдачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. задагии пусидагӣ надорад, аккумулятор нав, 4 баллон нав, 4 баллон дига боз падарка дорад. мошин бедардай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 308000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 03 00 34. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
14 ماشین فروشی موپل زفیر مебошад ки соли бароришаш 2000 абъёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 48 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 321 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 20 72 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.